рӯзе донишманд теъдоди чанд мушро гирифт, дохили об андохт ва ба соат нигоҳ кард. вақт мерафт. дар муддати 13 дақиқа ҳамаи мушҳо, ҳамон 5-6 муше ки оварда дохили об партофт, ҳамаш ҷон додан, яъне мурдан. 13 дақиқа. ин донишманд хулоса кард, гуфт ки аз ин маълум мешавад ки муш 13 дақиқа умр мебинад дар дохили об. мушҳоро гирифту партофт. теъдоди муши дигар овард, мушҳои зинда овард, боз дохили об партофт. яъне ӯ аллакай медонад ки инҳо 13 дақиқа метавонанд. ба соат нигоҳ кард, 5 дақиқа гузашт. мушҳоро гирифт дубора. ҳамаи муш зинда монд. каме дам гирифтанд, истироҳат. пас аз 5-10 дақиқа мушҳои зиндаро дубора боз ба об партофт. ва медонед мушҳо чанд қадар зинда монданд. каме ҳамин ҷо аз хотирам рафт, ё 36 соат буд, ё хулас муҳим нест, яъне чанд соат мушҳо зинда монданд. пас аз оне ки атроф буданд пурсон шуд ки чаро муш 13 дақиқа зиндагӣ мекард, аммо пас аз оне ки як бор гирифту дубора андохт, чанд соат тӯл дод. яъне ба шогирдон гуфт ки вақте ки ман инҳоро наҷот додам, инҳо ба умед буданд ки ҳоло омада боз ба мо кӯмак мекунад. ба ин хотир ҳаракат мекарданд. соатҳо гузашт, зинда монданд. ба ин хотир мегуфт ки умед муҳаррики зиндагист. ё барои аксара муҳаррик мотор, яъне умед мотори зиндагист. мо бояд ба умед ноумед нашавем ҳеҷ вақт. сипос дӯсти азизам, аммо барои шуморо дастрас кардан воқеан шумо ҳамчи як гавҳарак барои мо шидем, чун тӯли 5 соат буд ҳаракат кардем ва баъдан дар даруни шаҳри Хуҷанд, гарчанде ки мо дур аз Хуҷанд ҳастем, ин тараф мерафтем, диловар мекофтем, он тараф мекофтем, ин тараф. воқеан шуморо ёфтем. барои мо ҳам як масоҳа шидам, вақт шид, ҳам як ифтихор шид ки воқеан хеле ҷавоное ки имрӯз боиси ифтихор ҳастанд ки пеш мебаранд ва ҷавононро диққаташонро ҷалб мекунанд ва нишон медиҳанд ки чӣ гуна бояд равшанфикрӣ, дурандешӣ дошта бошанд. таъриф кардеду, лек ба ҳар ҳол ташаккур. вақте ки дар соҳаи илм Альфред Нобел гуфтани яке аз олимони ихтирокори соҳаи кимиёву физика буд ва ихтиро кард динамит. ва ихтиро кард динамит ва мақсади ӯ динамит барои ин набуд ки масалан таркондану расво кардану вайрон кардан, ба хотири истифода бурдан дар соҳаи самаронок. мебинӣ ки як баланди аст, кӯҳ аст, пора аст, ягон ҷое ки вазвини аст, барои башарият, барои инсоният сабукӣ овардан буд. баъдан бисёр фикр карду ва ҳар як одам бояд аввалу охири ҳаёти худша фикр кунад. гуфт ма чӣ кор кунам ки умри ма, яъне умри гузаштаи ма бефоида набошад ва дар аҳли башар, дар таърих ҳамчун як сиёҳи таърих набошаму ва чӣ қадар пуле дошт дар як сурат ҳисобе кард ба номи Нобел. ва гуфт кадоме ки дар соҳаи ихтироот, навоварӣ шоиста аст, арзанда аст, аз ҳамин сурат ҳисоб зиёда аз $1 миллион мегираду ва дар самти худаш, дар зиндагии худаш истифода мекард ва номзади ҷоизаи Нобел эълон шуд дар дунё. гарчанде ки пеш аз ин ҷоизаҳо аст, ба мисли номзади илм, ба мисли дигар яъне ки зина ба зина дигар ҷоизаҳо ҳаст, аммо Нобел як ҷоиза аст ки ҷаҳонӣ аст ва ҳам кам аст. имрӯз албатта мо кӯшиш карда истодем. ваъда медиҳед ки ҳамон Нобелро соҳибӣ мекунед? ма на танҳо ваъда метиҳам, мардум дӯст медароне ки бале, ма на танҳо ваъда метиҳам, балки ма замонату кафолат метиҳам ки ма ба Тоҷикистон ин ҷоизаро оварда бо фахр ифтихор, чун имрӯз медонем ки мардум ба як пайрав, ба як шахсе мехоҳад пайрав кунад ки воқеият бошад. яъне мо дар мавзӯъҳои шумо бисёр аҳамият додем, гуфтем ки масалан агар як одами машҳур бошад, мо номашо намегирем, дилхоҳ одами машҳур агар як кореро бикунад, ҳама ба ӯ аҳамият метиҳад.
аммо як одаме ки як кори арзанда ҳам дошта боша, аммо машҳур набоша, ӯ қадр диққатҷалбкунанда нест. Як маънои ҳамонро дорад. вақте ки масалан Камина соҳиби ҷоизаи Нобел мешавад ва аз Тоҷикистон ва дар таърихи масалан дар таърихи Тоҷикистон ин гуна шахсият ки набуд, ба ҳамагон ин як воқеият мешавад ва ҳама диққат мекунанд, мегӯянд ки воқеан мо бояд дар ҳамин соҳа барем. чун аксарият мардум фикр мекунанд ки соҳаи Нобел, яъне ҷоизаи Нобел фақат ҳамин фаннои дақиқа ба мисли физикаву мисли астрономия, кибернетика ва математика надорад, аммо соҳаода. аммо на, бояд бидонад имрӯз мардум ки дар ҷоизаи Нобел ҳатто адабиёт ҳам дорад. агар ба дурустӣ хуб шеъри хуб нависӣ, тарҷумааш кунӣ ба забонҳои мухталиф, мардум бихонанд, айрӯи шеърат метавонӣ ки ҷоизаи Нобел бигирӣ. чунин гуфт паёмбари ҳақгӯй, зи гаҳора то гур дониш биҷӯй. бибин чӣ ҳадиси хуб аст, яъне цитатаи хуб аст. ҳамин гуна паёмбар гуфт ки шумо талаби илм бошед, яки аз гаҳора то гур бояд талаби илм кунед. ва илм чист? бисёро мегӯянд ки масалан илм чист, мо барои чӣ мо ӯро талаб кунем? яъне илма доимо мардуми мо дар як чии мушаххас мебинанд. илм ҳама чи аст. мактаббачаеро суол кардум, аллакай синфи 11-ро хатм кардагӣ буд. бовар мекунӣ шармум омад, аммо ин нуқтаи расондани аст ки бояд бидонанд имрӯз ки гуфтум ки бача ҳамин пойтахти Ӯзбекистон кадом шаҳр боша? бо ифтихор гуфт Пекин. яъне ин маънои чиро дорад? аз география мардуми мо дур аст. инам илм аст ку, яъне донистани география маънои чиро дорад? мо қатъи ки ҳамсарҳадем. чӣ гуна бояд чӣ гуна фаҳмид ҳамсояи мо ки аст аслан, ба мисли Чин, ба мисли Ӯзбекистон, ба мисли Афғонистон, ҳамсарҳадои ҳамсояҳои мо ҳастанд. аммо аксарияти ра намедонанд мо дар кадом минтақа қарор дорем ва дар кадом сатҳи баҳр мо қарор дорем. ин яке аз илмое ки ба мардума мерасонам ки бояд аз илм огоҳ бошанд. пас аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ки задухӯрд бо Амрико дошт ва баъди истифода бурдани яроқи атомӣ, яъне атомная бомба, тамоми мағзаш яъне донишмандо шиштанд дар аммо лодкаҳои зери обӣ, яъне подводна лодка ва зери об рафтана то ҳамон чанги зараррасон хомӯш шидана, гарчанде камтар, ва буромадан алал хусус рӯ овардан ба соҳаи маориф. чун бо гаштаву саргашта ира мо бояд қайд кунем ки сарчашмаи кулли комёбиҳо ин маориф аст, яъне маърифат аст. мағз аст, дониш аст, роҳ ёфт мешавад. имрӯз мардуми мо мутаассифона баръакс кардагиянд. имрӯз аввал роҳ мекованд, яъне ба сӯи суму пул медаванд, пулу мол медаванд, аммо ин фирефтаи дунё мешавад. аммо дар натиҷа фирефта мешаванд, шикаст мехӯранд. дар назари мардум агар маориф гӯем, шумо медонед ки чӣ сарашон мезанад? маориф гӯяд. бале, ма ира дида маориф, вақте ки ба мардум ба маориф гуфта мегзарем, ба фикри онҳо як шуъба, як корхона дар назаршон, на маърифат, на масалан малакаву маҳорату, яъне ҷаҳонбинӣ ва як нур. ва инҷа давоми ӯ мавзӯе ки мо гуфтем, яъне ҷопон, баъдан вақте ки аҳли зиёӣ аз зери об буромадану ба маориф шурӯъ кардан, имрӯз Япония ба тамоми дунё, яъне ки соҳаи маорифаш дуюмин соҳаи маориф дар дунё аст. ин пӯшида нест. технология, компютер, барномарезӣ, мошину, автомобилу, коинот ҳама аллакай доранд ва бениҳоят маорифшон хуб аст. давлати Олмон ҳам пас аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ, яъне пас аз ҷанги 41-45 бо собиқ ҷумҳурии шӯравӣ ба хок яксон буд, яъне хокистар буду, ягон чӣ надошт. имрӯз бисёриҳо ба мо хитоб мекунанд ки мо, яъне ки бибинед хитоби нодуруста, мегӯяд то иқтисоди мо дуруст набоша, мо пешрафт карда наметавонем. албатта ин иштибоҳи кул аст. ма ба ҳайси мисол меорам, яъне ки мисоле ки имрӯз дур нест. 1000 сола бигем хато мекунем, аммо 50 сола 70 сола аст ки Олмон вақте ки ба хок яксон кардагӣ буд, буромадан аҳли илм, аҳли зиёш чӣ кор карданд? гуфтанд ки мо бояд ба хулосае биём ки маориф моро обод кунем. гирифтан маориф кардан. дар тӯли 10 солаҳо аллакай Олмон як давлати пешрафтатарин, сеюмин дар таҳти омори байналмилал, сеюмин давлате аст ки маорифи бақоа дорад. Олмон, Германия, яъне ки имрӯз як раиси шуъбаи мо, як директори як ширкати калони мо дар 20 сола мошини олмонӣ мешина, мо мебинем ку фахр мекуна. 20 сола мошине ки мешина фахр, ба мисли на Мерседес, Опел, намедонам дигар мошино фахр мекунанд, аммо намедонанд ки ин самараи ҳамон ҳосиле буд ки ба маорифшон
гузошта буданд. Ҳамин буд ки ба ин расиданд. имрӯз фақат гуфтанем ки мо метавонем аз илми генетика агар камакак ба сомиёни худото ба умуман ба мардум расонум, чун генетика илм бо хун сара кор дорад. Яъне ген меган ку хуни мо шумо дӯсти азиз, хуни кулли мардуми мо, миллати мо хуни бениҳоят ғанӣ аст. Яъне бибинед ҳазорсолае ки ҳафтпуштаи мо чунон донишмандо дорем ку дар дарини хуни мо ҳастанд ку. Яъне генетика ба худ як таркибе ҳаст ки дар таркиби хуни мо ҳамуро агар як эҳё бикӣ ку дарав ҳамуро бақоат мекунад. Масалан шояд аксарияти миллатҳода ин набоша, аммо мо да вақте ки як соҳаи илм махдум аз нуқтаи назари таҷрибавӣ як бачае ки аз илм масалан 10 сола ақиб аст, вақте як формуларо нишон медиҳӣ ба дурустӣ ба таҳлилаш нишонаш медиҳӣ, дар як муддат амуро айхид мекунад ва маълум мешавад ки генетикаи бақоат дорад. Фақат ба дурустӣ ба шавқ кардан ҳамора бояд мо бикунем ки имрӯз насл рӯ ба ҳамин биёрад ки мо ҳам чун мо ҳам масалан банда ҳастем, зиндагӣ мехоҳем, зиндагии шоистаи хуб, яъне мошинои ба мисли мерседес, ба технология, компютеру дигар, яъне кулли мардум имрӯз чиро мехоҳад як зиндагии арзанда дошта бошанд. Ба ӯ мардуме ки хитоб мекунам ба мо шумо ки хондагиҳо чишидан, албатта дӯстои азиз, ин иштибоҳ аст. Агар ҳамон одаме ки ба дурустӣ мехонд, агар ки имрӯз истифода набурд, бигузор, аммо фарду барои тарбияи насли худаш ӯ дариғ намедорад. Барое ки мега агар ки тамоми ӯ биноҳое ки устуворан имрӯз, биноҳое ки дорем имрӯз, яъне ки ҳастанд, тамоми ӯ биноҳои устувор дар асоси таҳкурсии хатогӣ иштибоҳ сохтагианд. Яъне имрӯз иштибоҳ мекунӣ, яъне дирӯза иштибоҳи гузаштагии мо имрӯз барои мо як дарсе шид ки мо имрӯз устувор бигирем ҳамин соҳаи маорифмонаву ва барои худу барои наслмон як чие бигузорем. Чун мегардем ба илми генетика. 1000 соли пеше ки мардуми мо дар илми коинот, худот медонӣ Диловарҷон, илми ситорашиносӣ, илми нуҷум, илми риёзиёт, илми киштукор, илми масалан дигараш чунон саҳм доштанд ки имрӯз тамоми торих хабар дорӣ бо илми зарин, яъне бо хати зарин, хати тиллоӣ падарбузургои мо сабт шидагианд. Пас чоя имрӯз мо наметонем? Барое ки мо ин гапа худ монда задем. Вақте ки одам бигӯяд ку бишина бигӯяд ки не ман наметонам, ҳамин гуна мешина ку нобуд мешавад. Вақте ки инсоният ба худаш рӯҳия бубахша, бигӯяд ман метонам, чоя наметонам? Чоя хитои масалан ними мавту нест, ҳамаги 39 кило вазн дорад. И масалан худат агар як муш бузани як хитоира мумкин 10 метр бипара, аммо як чиё ихтироъ мекунад ки як чиё меги ки дар ҳайрат мемонед. Ба чашмои маҳкамаш мо чашмои калон дорем, вазмин дорем, генетикаи бақоат дорем ва мешинем дар таҷруб мегӯем чоя мо наметонем. Яъне мо бигӯем ки мо метавонем ва мекунем. нигоҳ кун, масалан як варзишгар, мо медонем ки бисёр таърихи варзишгарро маҷбурӣ мебурданд ку, мебурданд мегуфтанд хай турник да мепарид, хай меҷаҳид давида, хиш надошт. Аммо вақте ки генетика бедор мешавад, талаб мекунад ку барои чи мардум нашаманд мешаванд. Табиӣ ягон кас нашаманд таваллуд шидагӣ нест. Ҳамуро як бор ду бор фаребаш мекунанд ку, мегӯянд як бикаш, истироҳат мекунӣ, роҳат мекунад бадани ту. Не мега биё гумушка дар конест, як бор ду бор, баъд сеюм бор аллакай худаш мекова. Инами ҳамо аст, ҳами илмам ҳами аст. Мегӯянд устод суол карданд ки барои чи ту ҳар гона ҳар вақт мутолиа мекунӣ, яъне китоб мехонӣ, даст дар пайи илм ҳастӣ. ҳоло он ки масалан мо мебинем ки дар замони мо, дар замони вуҷудияти мо, яъне ки мо дар ҳамин соҳаи илм ягон комёбӣ, яъне ки ягон комёба надидем иштибоҳан. Ва мо мегӯем не, мо вақте ки мо ҳам аз таваллудшидагимон ин гуна дӯсти китобу дӯсти илм набудем ку. Оҳиста оҳиста вақте ки мо аввал ҳамин цитата, яъне ҳадис хондем, барое ки дар як ҳадис гуфтум ку вақте ки мебинӣ як манзури дунё аст. охе мега ки Авраам Линкольн, яке аз президентони амрикоӣ, мега ки агар саҳми арзанда дар соҳаи маориф боша, ояндаи хуб метиҳад. Яъне масалан ё ки имрӯз агар 100 сомонӣ пардохт кунӣ, як китоб бихарӣ, мутолиа кунӣ, оянда ӯ ҳазорҳо метиҳад. ин гуна ин ҳадисҳо, ин гуфтаҳо аллакай дар таърих, дар зиндагӣ исбот шуд. Ва баъдан мо ҳам ҳамин гуна кардем. Як
цитата хондем, яъне ба истилоҳ як ҳадис хондем, як гуфтуҳо хондем, баъдан рубоида гузаштем. Рубоӣ аввал ду байтада гузаштем. Яъне ду байтҳои устод Фирдавсӣ раҳматӣ ин гуна буд: тавоно буд ҳар ки доно буд, зидониш дили пир барно буд. Баъд тафаккур кардем, гуфтем чӣ гуна тавоно мешавад як шахсияте ки доно ҳаст. Тавоно буд ҳар ки доно буд. Чӣ гуна як одам доно бошаду тавоно мешавад. яъне ин гуна имрӯза нест ки ҳастанд ки доногӣ мекунанд, аммо калои холӣ доранд. Ин гуна не, аммо воқеан ки як чи ихтирокор аст, як чи як нуқтаи назари хуб дорад, як ҳамсоҳбати нек аст, як зиндагии хуб да мебарад. тавоно буд ҳар ки доно буд, зидониш дили пир барно буд. ё ин ки аз гуфтаҳои дубайтаи устод пири кор, сардафтари адабиёти тоҷики форс мега ки дониш андар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бад дар тани ту ҷавшан аст. яъне ҷавшан гуфтанд сипар, яъне донишманд одам бо сипар аст, яъне иштибоҳ надорад дар зиндагӣ, хатогӣ намекунад. ӯ иштибоҳое ки кулли иштибоҳое ки дар зиндагӣ ҳаст, дар кулли башар, дар ҷомеа, и ҷоҳилият аст. яъне донишманд ҳар як коре мекунад, ба ӯ яъне фикр карда мекунад. Ягон донишманд мо надидем ки биёяд масалан як пиёларо бишкана. мо ягон донишмандеро надидем ки масалан дар раҳ истодагӣ боша, ягон гапи қабеҳ бизана, ё ин ки масалан дигар корои ноарзанда, ношоистаро бикунад. ин гуна нест. ҳамин маънош ки донишан дар дил чароғи равшан, ки дар дили мо шумо нур аст, чароғӣ мебарад дар зиндагимон. ва аз ҳама бад, яъне ки аз ҳама бадаш дар тани мо ҷавшан аст, яъне сипари мо аст. яъне ин гуна аст ки мардум бояд ба тарзи бояд шояд мутолиа кунам ва бифаҳмам. подшоҳ тамоми мардум қавми худро атрофи як ҳавзе ҷамъ кард. ҳавз пур аз об аст, аммо дар дохилаш 6 то тимсоҳ аст, яъне крокодил мегӯянд. баъд духтарашро ин ҷо нишон, паҳлӯи дигараш 100 тангаи тилло овард гузошт ва гуфт, садо баланд кард, гуфт: эй мардум, ҳар касе ки агар ҳамин марраро фатҳ кунад, яъне ки ба монанде ки варзишгарон, обозикунон аз ин ҷо мераванд, ҳар касе ки ҳамин ҳавзро гузарад, ё 100 тангаи тилло медиҳам, ё духтарамро медиҳам. ҳамин суханашро тамом накарда, аллакай як ҷавон дохили об мешавад. дасту по занон, дасту по занон, дасту по занон, илоҷе карда мебароянд. вақте ки баромада меояд ба ин самт, подшоҳ аз ҷояш мехезад, ба истиқболаш меояд, мегӯяд ки ин қадар ҷуръат кардӣ, мо эҳтиром мекунем, ки чӣ мехоҳӣ? омада истодад ҷавон, чӣ мехоҳӣ? тангаи тилло? На, мегӯяд. боз ҳайрон мешавад, мепурсад: духтарамро? боз на, мегӯяд. ҳайрон мешавад: чӣ мехоҳӣ? подшоҳро мегӯяд: ҳозир як суистед, ман рафта бибинам ки маро ба ҳамон ҳавз тела кардааст. яъне манша дар он аст ки аксарият мо аз мушкилӣ метарсем. чӣ варзишгаро мисол оварде, чӣ ҳар чӣ. вақте ки ворид шудем, баъд аз тарсе ки тимсоҳ нахӯрад, тимсоҳ ҳамла накунад, дасту позанун илоҷе кардон. дар ҳар муаммо мо баромада метавонем. устод Умари Хайём худо раҳмат мағфиратшон кунад, як нуқтаи хуб гуфта буд дар ҳамон ҳадисошон. мега ки одаме ки рӯҳ ҳафтода мешавад, аллакай марг ӯра гирифт. яъне ба истилоҳи русӣ мега ки тот ки то падаи духм, тот уже у гибели, яъне тот уже умер. барое ки мо медонем ки рӯҳ ҳафтодагӣ аллакай худаш дастсартияй, рӯҳ ҳафтодагӣ як корои ноҷуда мебара моро. ҳамира гуфтанем ки рӯҳ ҳафтода набошанд ва миёна устувор банданду рӯ ба илм биёранд ва ҳатман саҳми шумо барои шумо фоидаи арзанда хоҳад овард. дар зиндагӣ ба умед бошад, ҳатман умед бояд боша, барое ки зиндагӣ худаш умед аст. барое ки нигоҳ кунем ки як кӯдакеро ки кӯдаки навзода ки мо нав ба раҳ гаштан, пиёда шидан раҳгардонаш мекунем, чӣ гуна аст? мефурашаку, мехеза, мехоҳа бидава, аммо наметона, меғалта. бибинем вақте меғалта, почоша мезана, дастоша мезана, гарданша мезана, калаша мезана, аммо чӣ мега? Не мега. чун дар хуни мо ҳаст ҳамин пешрафтан, ҳамин умед доштан. мехеза бо
бо меғалта мехеза, аммо дар натиҷа мехеза раҳгардон мешавад. Ҳар яке мо умед дорум ки дар соҳаи илм раҳгардон мешавем ва ин илма пешаи худу ва зиндагии арзанда мекунем. ташаккур устод Фазилуҷон Сафаров дар меҳмонии мо буданд ки вақти худро дариғ надоштед, аз худи шаҳри Душанбе ба шаҳри Хуҷанд омадед ва ҳардумон Сафаров ҳастем. шояд баъзан нафар гӯянд ки хеши худашонро веда. хуш омадед.